چاکشیدای به تو ای خم به درد در رسی ایش و خسوفتن سیون به تو رو برزو ممیا رازی بکنم و چطه همه کم و هم دا درد ای خریبی میام نسی توی بکنم بگیرم تا سر بشم والی دیل نصیبم باشم ببینی کودک دار بشم خسر بشم فقط در زندگی. аввалан салом алайкум ба подписчикои худам ва подписчикои канали Гарибон ТВ Бубои Румӣ. мо ҳамеро гуфтанем ки мо нав як канали нав кушодем бо ном minus.ru. тамоми минусҳое ки хидм мезанам, тамоми минусҳое ки истеҳсоли хидмат ман дар ҳамон канал мепартом. ҳар рӯз як дона ё ки баъзан рӯзое мешавад ки дудонае мепартом. шумо метавонед ҳамон канал даромада тамошо кунед, дидан кунед. сайти русия дар канали ютуб. боз ман инро гуфтаниам ки канали тажриб лирика румиҷон ҳамон канал закрепит кардгиай ай сабаби ҳамон ваёи техникӣ. шумо метавонед ба канали Гарибон ТВ Бубои Румӣ даромада подписатсия кунед. ай видеои мо бохабар бошед. мо дар он канал роликҳои тарбиявӣ мепартоем бисёр. баъд клипу репҳои ҳархела. клипе ки мо кардем қисми ягаш буд, модар дар даруни кафан, фақат роликҳои худамон буд. шумо метавонед рӯзҳои наздик онро қисми дуашто дар канали Гарибон ТВ Бубои Румӣ даромада бинед ки модар клипи ништияк мешавад, клипи зӯ. ҳадафи мо ҳамин буд ки мо ҳамин гапҳоро дар гӯши шумо расонам. боқӣ сарбаланду хунообод бошед.